телевизиони давлатии Узбекистон баъд аз тақрибан як соли даргузашти раиси ҷумҳури нахустини ин кишвар Ислом Каримов дар як барномаи таҳлилӣ аз сиёсатҳои ӯ интиқод кард. Ислом Каримов, ки беш аз 25 сол ҷилави қудрат дар ин кишвари Осиёи марказиро дар даст дошт, моҳи сентябри соли гузашта бар асари сактаи мағзӣ даргузашт. Ин барнома дар иртибот ба 60-умин солгарди зодрӯзи Шавкат Мирзиёев, президенти кунунии Узбекистон, шоми 30 июл тавассути шабакаи давлатии Узбекистон 24 пахш шуд. Ҳарчанд дар барнома мушаххасан аз Ислом Каримов ном бурда нашуд, муаллифони гузориш сиёсатҳои ӯро ба боди интиқод кашиданд. Дар ин барнома президенти қаблии Узбекистон барои роҳандозии сабқати ки зуртар бо ҳамсояҳо низ айбдор гардид. Муаллифони барнома гуфтанд, ҳоло президент Шавкат Мирзиёев талош дорад ки гиреи ин муамморо бо ҳамсояҳо боз намояд. Дар даврони раҳбарии Ислом Каримов Узбекистон бо ҳамсояҳои девор ба девораш чун Тоҷикистону Қирғизистон равобити хубе надошт. Баъд аз марги ӯ раво аз тариқи роҳҳои заминӣ содатар шуда пас аз 25 соли танаффус парвози ҳавопаймо миёни Душанбеву Тошканиз ба роҳ монда шуд. Ба гуфтаи муҷрии барнома, дар 9 моҳи ахир бо ҳамсояҳои наздик мусобиқаи ки зуртар роҳандозӣ накарданд ва равобити самимиву боэътимод эълон кардан ба муносибатҳои боэътимоди кишварҳои Осиёи миёна бо Узбекистон сабаб шудааст. Аз даъвоҳое чун тузур ҳастӣ ё ман сарфи назар карда, масоиле ки барои солҳо ҳалли худро намеёфтанд назири масоили марзӣ беҳбуд ёфтааст. Дар даврони раҳбарии Ислом Каримов ва ҳатто пас аз тақрибан як соли вафоташ дар Узбекистон аз сиёсати ӯ интиқоде сурат нагирифта буд. Бахусус дар телевизиони расмии он кишвар ҳамеша аз Ислом Каримов ситоиш мешуд. Дар барномаи таҳлилнома дар мавриди вазъи буҳронии ҳарбахш дар замони Каримов таъкид ва гуфта шуд, ки Мирзиёев дар муддати 8 моҳи ислоҳотҳояш вазъро то андозае ба эътидол овардааст. Дар ин барномаи телевизионӣ таъкид шудааст, ки дар даврони Ислом Каримов сиёсати арзӣ ё пулӣ боиси маломат шудани Узбекистон гашта буд. Вокуниши бинандагон дар нисбати ин барнома гуногун будааст. Бархе рӯзноманигорон пас аз тамошои он аз ситоишҳои Мирзиёев нороҳат шуданд. Бархе дигар мегӯянд, ки аз ин интиқодҳо нисбати Каримов ранҷиданд. Ислом Каримов нахустин раиси ҷумҳури Узбекистон 2 сентябри соли гузашта дар Тошканд вафот кард ва 3 сентябр дар зодгоҳаш Самарқанд ба хок супурда шуд. 3 моҳ пас аз вафоти Ислом Каримов дар он кишвар интихоботи президентӣ баргузор шуд ва Шавкат Мирзиёев, ки то он замон дар мақоми нахуствазирӣ ифои вазифа мекард, бо аксарияти райҳо дуввумин президенти Узбекистон интихоб шуд.